дуруд сомиёни арҷуманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҷир мешунавед. имрӯз душанбе 3 марти 2020 сол аст. ҳукумати Москав дар рӯзҳои наздик чораҳоеро барои вайрон кардани маҳдудиятҳое ки вобаста ба паҳншавии коронавирус ҷорӣ карда мешаванд муайян хоҳад кард. Дар ин бора рӯзи якшанбе сухангӯи ҳукумати шаҳри Москав Гулнара Пенкова ба расонаҳо хабар додааст. Тадбирҳо оид ба вайрон кардани маҳдудиятҳо барои шаҳрвандон дар Москав дар рӯзҳои наздик тибқи банди 23 фармони қабулкардаи шаҳрдор қабул карда мешаванд. Тартиби назорати риояи талабот ва маҳдудиятҳои муқаррар намудаи ин фармон, инчунин тартиби таъминоти риояи чунин талабот ва маҳдудиятҳо аз ҷумла тадбирҳо барои вайрон кардани қоидаҳо ва маҳдудиятҳои дахлдор ки ҳукумати Москав муқаррор кардааст муайян карда мешаванд, шаҳр додааст сухангӯи ҳукумати Москав. раиси думаи шаҳри Москав Алексей Шапошников гуфтааст ки вакилони думаи шаҳри Москав баррасии ҷазои эҳтимолиро барои вайрон кардани чораҳои маҳдудкунандаи нав дар Москав оғоз карданд. Парлумон омода аст фавран чораҳои қонунгузориро барои пешгирии паҳншавии бемории марбут ба коронавирус баррасӣ кунад ва ба як қарори ниҳоӣ бирасад. рӯзи якшанбе Сергей Собянин шаҳрдори Москав аз рӯзи имрӯз душанбе 3 март бо сабаби паҳншавии коронавирус ба тамоми сокинони пойтахт густариши низоми хонагиро эълон кард. баромадан аз хона танҳо дар ҳолатҳои муроҷиат кардан ба ёрии таъҷилии тиббӣ ва дигар тадбирҳое ки ба ҳаёт ва саломатии инсонҳо мустақиман дахл дорад, рафтан ба мағозаи наздиктарини хӯрокворӣ ва дорухона дар ин қарор истисно мешавад. идомаи хабарҳоро мустақиман мешунавед. ҳукумати Русия ҷазои сахттарро барои вайронкунандагони карантин тасдиқ кардааст. ба гуфтаи сарвазири Русия Михаил Мишустин, ҳукумат ният дорад тамоми чораҳоро андешад то шаҳрвандони бемасъулият ба одамони дигар сироят накунанд. ҷавобгарӣ барои вайрон кардани чораҳои карантинӣ тақвият дода мешавад. ҳукумат тағйиротҳои дахлдорро ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Федератсияи Русия тасдиқ кард. иброз доштааст раҳбари ҳукумати Русия. лоиҳаи тағйирот ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ки афзоиши ҷаримаро барои вайрон кардани қоидаҳои карантинӣ пешбинӣ мекунад, рӯзи 26 март ба Думаи давлатӣ пешниҳод карда шуд. миқёси ҷаримаҳо калон аст ва аз қонуншиканӣ вобаста аст, гуфтааст Вячеслав Володин, раиси палатаи поёнии парлумони Русия. табқи иттилои хабаргузории ТАСС, андозаи ҷаримаҳо барои шахсони воқеӣ аз 15 то 40 ҳазор рубли русиро дар бар мегирад. дар сурати бори дуюм ва сеюми маротиба такрор кардани қоидаҳои карантинӣ, мақомот метавонанд ки аз ҳуқуқвайронкунанда аз 150 то 300 ҳазор рубл ҷарима ситонанд. андозаи ҷаримаҳо барои шахсони ҳуқуқӣ бошад аз 200 ҳазор рубл то 1 миллионро дар бар мегирад. то кунун барои вайрон кардани меъёри санитарии эпидемиологӣ шахси воқеӣ ҳаддиақал 500 рубл ва шахси ҳуқуқӣ 20 ҳазор рубл ҷарима мешуданд. аз Русия ба Тоҷикистон мегузарем. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон фармон дар бораи баргузории ҷаласаи якуми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро имзо гузоштааст. тибқи фармон, сенаторҳои нав интихобшудаи Тоҷикистон бори аввал 17 апрел ҷаласаи якуми худро шурӯъ мекунанд. бо фармони дигар президент нахустин иҷлосияи муштараки ҳарду палатаи парлумони Тоҷикистонро рӯзи 17 апрел даъват кардааст ки ҷаласаи якҷояи Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимаи дуюми рӯзи 17 апрел ба нақша гирифта шудааст. пахши мустақими барномаи иттилоотии хабарро рӯи мавҷи радиои муҷир мустақиман мешунавед. фаъолони ҳуқуқи башари Русия раҳоии муҳоҷиронеро ки дар боздоштгоҳҳои муваққатӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ қарор доранд
талаб карданд. онҳоро бо сабаби вазъи коронавирус ва сарҳадҳои баста шуда наметавонанд аз Русия ихроҷ кунанд. муроҷиати якҷояи ҳомиёни ҳуқуқи инсон рӯзи якшанбе 29 март дар сомонаи созмони ҳомии ҳуқуқи инсон кумитаи кӯмаки шаҳрвандӣ нашр гардидааст. дар муроҷиатнома гуфта мешавад ки ин тадбир барои ҳифзи ҳаёт ва саломатии хориҷиён дар боздоштгоҳи муваққатӣ буда ки дар он ҷо ташкили системаи мукаммали ҳифз ва кӯмаки тиббии самаранок мавҷуд нест. қаблан сардори комиссияи сиёсати муҳоҷирати шӯрои президенти Русия оид ба ҳуқуқи инсон Татьяна Мерзлякова гуфта буд ки бинобар боздоштани парвозҳо бар асари пандемия мақомот маҷбур шуданд ки хориҷиёни ихроҷшударо дар муассисаҳои махсус нигоҳдорӣ кунанд. дар сурати барқарор шудани парвозҳо ҳамаи онҳо ба кишварҳояшон хориҷ карда мешаванд. роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон Озода Раҳмон аз додситони кул дархост кардааст ки нархҳо дар бозорҳои кишварро назорат кунад ва ба ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирон таваҷҷӯҳи бештар диҳад. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. роҳбари дастгоҳи президенти Тоҷикистон Озода Раҳмон аз прокурори генералӣ Юсуф Раҳмон даъват ба амал овардааст ки назорати иҷрои қонунгузориро дар соҳаҳои тандурустӣ, санитарӣ ва эпидемиологӣ, нақлиёт ва бозорҳо бо сабаби таҳдиди эҳтимолии паҳншавии коронавирус пурзур намояд. Озода Раҳмон таъкид кардааст ки прокуратураи генералии Тоҷикистон бояд назоратро аз болои нархҳо дар бозорҳо пурзур кунад. инчунин бояд ҳамкорӣ бо созмонҳои хориҷӣ ва мақомотро барои ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои муҳоҷирони меҳнатӣ густариш диҳад. мо бо вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурияи Тоҷикистон дар тамос ҳастем. мо ҳар соат маълумот мегирем то паҳншавии коронавирус пешгирӣ карда шавад. посух додааст додситони кули Тоҷикистон Юсуф Раҳмон. роҳбари дастгоҳи иҷроияи президент Озода Раҳмон инчунин аз ҳолатҳои тасдиқшудаи шиканҷа ва таъқиби ғайриқонунӣ изҳори нигаронӣ кардааст. роҳбари дастгоҳи президент хотиррасон кардааст ки дар соли 2019 173 корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз озодӣ маҳкум карда шуданд ки ин нисбат ба омори соли 2018 19,3% зиёд аст. дар робита ба ин мақомоти прокуратура бояд ба ин масъала диққати махсус диҳанд ва назоратро дар ин самт пурзур кунанд, гуфтааст Озода Раҳмон, роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон. дар ӯзбекистон аз 3 март ҳама фурудгоҳҳо фаъолияти худро қатъ мекунанд. чунин қарор аз ҷониби комиссияи махсуси ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии воридшавӣ ва паҳншавии коронавирус қабул карда шудааст. аз соати 12:30 шаби 3 марти соли 2020 то соати 20 бегоҳии 20 апрели соли 2020 ҳамаи фурудгоҳҳои Ӯзбекистон фаъолияти худро қатъ мекунанд ва ҳаракати ҳавоӣ комилан қатъ хоҳад шуд, гуфта мешавад дар баёнияи расмӣ. рӯзи шанбе радиои озодӣ хабар дод ки тақрибан 100 шаҳрванди Ӯзбекистон беш аз як ҳафта дар фурудгоҳи Внуковаи Москав зиндагӣ мекунанд ва мунтазири парвози чартерӣ ба ватананд. вазъияти ба ин монанд низ дар фурудгоҳи Истанбули Туркия мушоҳида шудааст. тибқи иттилои расонаҳои Ӯзбекистон, мақомоти ин кишвар парвози чартерӣ барои баргардонидани шаҳрвандонашон аз кишварҳои хориҷро ташкил кардаанд, аммо мушаххас нашудааст ки дар сурати фаъолият накардани ҳама фурудгоҳҳои Ӯзбекистон ва баста будани ҳарими ҳавоии он парвозҳои чартерӣ чӣ гуна анҷом хоҳад шуд. то ба ҳолати шоми 29 март шумораи ҳодисаҳои тасдиқшудаи коронавирус дар Ӯзбекистон 144 нафарро дар бар мегирад ки дар як рӯз 11 нафар афзоиш ёфтааст. хабар медиҳад хадамоти матбуотии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурияи Ӯзбекистон. инчунин аз эпидемияи коронавирус дар Ӯзбекистон то кунун 2 нафар ба ҳалокат расиданд. рӯзи якшанбе 29 март мақомоти Ӯзбекистон эълон карданд ки 7 бемори гирифтор ба вируси COVID-19 пурра шифо ёфтанд, аммо дар марказҳои махсуси тиббӣ давраи карантини мушоҳидавиро анҷом медиҳанд.
کریستالینا گیورگیوا رهبر صندوق بین المللی پول گفته است که اقتصاد جهانی پس از پنجشنبه کرونا ویروس به یک دوره رکود وارد شده است. وی از کشورهای جهان دعوت کرده است که توسط قبول برنامه‌های کلان از مفلس شوی و ناآرامی کناره‌گیری کنند. رهبر خزینه بین المللی اسعار در نشست مطبوعاتی با خبرنگاران ابراز داشته است که کشورهای رو به ترقی برای رفع بحران به حد اقل 2.5 تریلیون دلاری نیاز دارند. به همه معلوم است که ما در تنزل هستیم. رکود اقتصاد جهانی به بحران مالیوی سال 2009 مانند است و شاید از آن هم بدتر شود. مشکلات اساسی این شکست ناگهانی اقتصاد جهانی، موج مفلس شوی کشورهای ترقی کرده و قطع گردیدن روندهای حفظ اجتماعی که نه تنها برقرار شوی را مشکل می‌سازند بلکه حیات جامعه جهانی را ویران می‌کنند تاکید داشته است کریستالینا گیورگیوا رهبر خزینه بین المللی پول. وی هشدار داده است که وضعیت بدترین برای کشورهای رو به ترقی هنوز در پیش است و گفته وی این کشورها تا حال تاثیر وبا را به پورگی احساس نکردند اما علاقه از رکود اقتصادی و پست شدن نرخ صادراتی مالهای جهانی اذیت میکشند. کریستالینا گیورگیوا میگوید که صندوق بین المللی اسعار درخواست‌های بی‌سابقه برای رسانیدن کمک فوری میگیرد. 81 کشور از جمله 55 مملکت کم درآمد است و 31 کشور درآمد میانه داشته به مانند جمهوری‌های پاکستان، گانا، ایران و قرقیزستان برای کمک مالیوی به صندوق بین المللی اسعار مراجعت کردند. این بحران مالیوی جهانی از سبب پنجشنبه به میلان کرونا ویروس به عمل آمده است. در این زمان کرونا ویروس در سراسر جهان زیاد از 10,000 نفر را کشته است. سامیان عزیز، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی خبر و مستقیما شنیدید. برنامه‌های دیگر رادیو ماجر جریان دارد.